Ба ҳамин роҳ равем намешавад. Ба таг тагаи дарахт мерем. Чӣ тоза кун? Тёша, тёша. Ё касас? Ассалому алайкум. Ва алайкум. Мо ҳамун занг задем ку ҳамун. Э ҳа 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 ҳа. Барои духтар. Ҳа ҳа биё биё ака. Би би. Би анга ҷон би ассалому алайкум. Би кани би. Ассалом. Назе саломати. Мемонун то не. Би. Дилноза. Алло. Хона гузар, хона гузар. Духтар шамо, ҳа? Ҳа ҳа. Дилноза ҷон. Ҳа биё биё Дилноза духтар би мурдум тона. Хона дуго. Тамом. Э салом биёе биёе худо ҷон биёе. Биё биё сетка духтаро. Дилноз. Сетки меҳмон аги биёе. Би мурдум тона би. Би хабари боло гузарам. Биёй хуш омада. Э нури дида тоҷи сар қадамакотон да ҷонум. Хуш омада, хуш омада. Хайна. Хараҷи қадам оводи. Биё кани биё. Ҳамин дукон худо ҳам ба мақсад расад. Аллоҳу акбар. Хуш омада мегум худо ҷон, хуш омада. Неки дер омадӣ. Қишлоқ як рӯза як автобус саҳар мера бо бега мебия. Ҳа ҳа ҳа. Ози ма Дилноз, Дилноза. Духтаро ягум як чой хуш омадан. Хуш омадан. Ин вая духтари хоҳар май. Ана иҷаши, ана иҷаши. Ҳози. Ҳози ман чой биёрам ҳози. Ҳози, ҳози, ҳози. Ҳози. На чояк мебиёрам. Чой кабудам куне духтаро. Духтари сурай. Бачамо хушбахт меша. Ина бит ду дастгара бит. Ҳа? Зур, ҳа? Зур. Хуш омадан, хуш омадан. Ҳози ана. Гире, гире мурдум тона ягон мағзай, чағзай, пағзай гире. Гире даст шумо ҷонум. Гире ҳози ман ом резам. Я оваки хунука гире хитон резе. Хуш омадан да и гармиё хуш омаде чӣ ҳол дореву коракотон нағзай. Шукр гасозе тезма. Хай ба хайр боша. Ака ҳамун кор охи. Кадом? Ҳамун ҷавоно ки ина бачаи мо духтари шумо ба ютуб ядгаша дидиян хуш кардиян. Ина бо оила ма гирифтам овардам. Ба ютуб ё ба вай? Вемере, бемере хай абдуқади. Имо. Имо қати, о, имо, пимои ҳамби қати. Омадем хай куба я маслиҳат кинем бо корам бам бачара ҳами як ҷоя кинем хай инам бо наз ко. О, инам нағза. Ҳамон рӯзи бачатона дида инами худ ба худ меравам. Бачи мо маъқул шуда духтартон? Ба фикрам ака хандаҳош маълум. Мо ҳамта шида механдам. Бачи мо бетоқат шидагия. Механда. Механда у гиря мекунад го вақт. Не, неки духтари ман механда. Ҳаме қир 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 вай намедонам чия дида механда. Бачи моро касе бида механда. Янга ҷон ягон ча гиря об резе янга да об резам то на. Янга оби хунук резам оби вай кадомша резам? Янга. Янга. Мегум кадом ова резум? Ча янга гавна мезанах? И янга та мазаш нест. Чо кардиям? И давраҳои ҳами кӯдакиш да оббозӣ карда, дар гӯшош об дурмадагия. Ҳамун об то ҳола набурмада. Ҳами даводав дорем, ака мега хай соз меша. Чанд сол шуд? Хай ҳами чанд сол шудам об монда мега, об кӯна шуда. Ҳа ҳа ҳа. Ҳамун об то ҳола набурмада. О, хай ҳами сиҳат бошанд. Қисмат, хай насиб соз меша. Ваъда мукаррар. Ака ҳами духтари мана келинкини омаде. Омада, хеле хай занак хесте омаде, ҳами дур хесте баъд нияти нек ҳами Амин хай ака хай. Хай нияти нек ними давлат. Духтар то чӣ хела духтар то суд. Дилноз ҷон. Ака да бачаҳо маъқул шуда ака дар бо хай хитон чӣ мегӯ. Духтар ма нагӯе худа. Духтари ман панҷ та агар панҷа боша не панҷ та чӣ мегӯм панҷ панҷа боша ай панҷ панҷаш ман ҳунар мерезам. Мега ҳунар мерезам. Ин номбанди ҳар я ном мебандам мана. Мана мин онаи духтарам пухта нигоҳ кунед. Дасти духтарам торпаз, дӯзанда, пазанда. Тамоми кори дунё аз дасти духтар мебиёяд. Духтарам чӣ қа духтари Духтар мега зур нун нун. Ноноя духтарам пухта. دخترم پختگی همی دلناز جون هر یک نون میپزه ولی این چه کلچای منم خیلی زکازدوی میبیونن با فهمید که شما میبیه با هم مناز نعمت 50 هنر میرزه گویه میرزه سوزنده ای گفتن تو نه گفتن آدم این کرته تو نه بیاره کرته تو نه در نیم ساعت میدوزم میتیا کرته گازنه ها کرته میدوزه پورش همین خیلی که میفهمم تورت میپزه تورت هم میتونم آیه تورت میپزه یکی بچه ما هم تورت خیلی ناز میبینه آیه دختری من تورت هم شیرینی خشم ناز میبینه هر جا که ترک فربیه که 130 کیلو دخترتون ها 130 کیلو شده 140 بود همه رمضان ده 130 شد خیلی رمضان ده فرو نه که اکو شیرینی میخوره دختر نه که دخترم دختری با تعریفای هست دخترم آخی انا دخترم من اکو چه گوم چه من دختری خود من تعریف نکنم همه دختر تمامی هنر تمامی کار و بار عدد شد سودا پودا نیست خدا جون چه همین بعضی میگن سودا نه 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 کی گفت نامعقول کاره حق شگوی دا ما کمه بچه‌ها رو میگیم ما حقی گپ میگم خدا جان دختر میگم که ایخه گویی که اگر از اون نکشند اگر ایخه گویی که دختر دیوونه نیست دیوونه نیست دختر دختر گویم سودا نیست آخی دختری من که بتونه عقلی دختر ای من کار یاد میتیه دخترم آخی من چی گم آدمی سودا دوزندگی میکنه خیلی اینه خودتون گازنه ساده دوزندگی میکنه ساده نان میپزه ها و من یگان باید ندیدم من با یاد میتیه بعضی وقت انا خی کنی انا خی گپ زنی گفته چقدر دختری به حرمت چقدر دختری به حرمت چای گیره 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 یگان چه گیره مردم تو نگیره دخترتون همین اولم یا بینه نمیشه فیروز که بیا آلی وای پخساده ای تورت پخساده تورت میدوی دلنوزا جان ها دلنوزا تورت پخساده میگه عروس تورت پخته است گفت که روزی توی گفت روزی وای شب نکاح شب نکاح گفت رو ما بینم بعد نکاح میکنه کو نکاح میکنه میشه وقتی رفتن انا بعد دختر میبره میبینه شه دختر خرج گام میشه نصیب اكو عشقلی برای من نمیدونم اكو ما شما دا چه فهمونم چه گپ زنم گپ زنم اگه میگم اكو در پیشانیم تنها نشوه خدا بر نگوی که اكو دخترش داد و گناه‌های دخترش پوشاند و دخترش گپ نزد که چه خیلی دختره من میگم همین دخترم چی کم ترک همین خیلی فهمونم تو نه دختر اکی خیلی وای چه گم همین هست اکو یک دخترکای اکو همین کم ترک همین خیلی وای نه سوس نیست خدا جون سوس نه دخترم دختری نه خیلی سوستی ده نه نمیگی که سوسته کم ترک همین خیلی وای انا چه خیلی گم شموده ایخه گون وای چی میگم همه خیلی دخترایا ایخه وای گون اکو دختری دیوانه نیستی دیوانه نه یگان دختری ایخه دختری هوشیاره با گپ یاد میتیه تا کار یاد میتیه تا او ایخه وای چیز دیر میفهمه گپا نه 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 دیر نمیفهمه همه گپا اولی نگفته که ادهانت میچینه میگیره گپا او بعد وای چیز کم ترک خیلی سودا میگن کو همی کم ترک کم ترک بسیار می همی کم همی کم ترک میگم خدا بچه تون چه خیلی بچه تو یکون جو کار میکنه یه بچه بو بیکار بگرده بچه ما رو کار میگن قضیه مقدمه همین منکر همینو قضیه میگردم همین جوروش قطور همون قضیه میگردم آبا گفتن که وای بچه تون پادوان نیو خیلی وقتای خانگی باید چه گامول داریم و خیلی زندگی به گامول نمیشن با گامول نگاه میکنن من خطی همین دادراشو نگاه میکنن خیلی میرن میبیون همین قطعه همون آدم ها چیزو سلام علیک آدم کانون که سلام علیک میکنن میگم یگان استودنت ها یگان جا میخونه یا تمام کرد نیت داره نیت داره نیت داره خوندنی کتابش قطعه همین کتابشو میبره سری پودم میبیاره با آها گو قدی میرم میبرم مقدم میخونن نمیخونن خیلی همون میخوندگی بچه همون معلومه بچه را به تعریف کنم باشم چند خودگاه دختر اومد خونه نگرفت کی دخترا دخترا خونه رو اومدن نه دخترا با همون تلفن قدی بزرش کنن چی میگی یا ایمای پیمای هر روز یه دختر اینا میبیا بزرگ با خونه رو اومدن نه یه بچه‌م نگاه هم نگاه شو کرد دخترا بیرون شدگیان خیلی نمیدونم برای بیرون که بچه‌م غم تیال من میگم تیزا زنش ته که ابی خلاص همین کارو بده بچه زورای خیلی بچه تو نه تعریف کنن مهنتی Бачатона ҳами бача ҳамсоя мегӯ ки қатъи ягон кас гав намезанад. Вай камгап баёхи. Вай қатъи ҳарф дар гав намезанад, қатъи моро худ гав намезанад. Ҳами дар кожи я ҳы мегав тамом дига гав намезанад. Мегам бо ҳами қафайрод мекуниша нигоҳ намекунад та. Хуш ҳам корбори худ ша. Дунёи хуш қатъи бера. Бачаи зура. Бача дига худ дига ман куҷо бояд таъриф кунам? Ҳамаш ё ҳунара ва ҳам ҳунар дорад. Бача бе ҳунар нест. Ақлш мегира ҳама чиза. Фаҳмонӣ ба мегира. Дарам намефаҳманд ки. Чуна дарам намефаҳманд? Ҳами дарам ҳами гӯӣ намефаҳманд. Ва оста-оста мефаҳманд. Оста-оста? Оста-оста гапа як бор мегӣ, ду бор мегӣ, ана се бор ба мефаҳманд. Пухта кара мефаҳманд. Пухта кара. Гапа пухта кара мефаҳманд. Дарам намефаҳманд вай. Беҳад бача ваз бинад. Мегӯ бача то нос ай сигарета ҳами хеле бачаҳоя нос намебинам. Хеле ақлш намегира вай. Намегира, нос намекаша, сигарет намекаша. Қади ҳамун ҷура ҳам хеле ҷура надора. Ҷура надора. Қади ҳамин носкаш, сигареткаш, арақи қади намегардад. Ҷура дора, надора? Ҳамин ҷураш ҳамин динои хиш қати. Мера ҳам қаби гову бол мебия ҳамин намедонам. Ҷурабоз нест бачи ман. Ҷурабоз нест. Э, бачи ман ҷурабоз. Бачатон ранги хито намеган, а? Монанд қади чӣ барои мо, барои ҳамсар мешавад. Ранги худ барои барои ки? Барои ҳавай фикр куне баъд аку ма ҳа гӯюм негум, аку баъди фикр кардани шумо ма ҳа немегӯм. Майлаш. Ман мегӯм ҳамин мардум мегӯянд ки ҳамин бачата зан те бега. Зан те? Як сарша ду сар ку бега. Шояд баъди ҳамин зангирӣ э духтари шумо ҳам ақлш дурояву ҳамин бачаи мо дагав дурора.